ҳамдӯрон азиз салом алейкум. Якта эълон, якта дӯсти ман як боғи фурӯшӣ дорад. ҳамона омада навор гирифтем, гуфтем ба шумо нишонтем. ман омадам дар инҷа дидам ки дар қабати боғ якта хирмани давраи шӯравӣ мондагӣ. Ман инҷа хирмани давраи шӯравӣ фурӯхта мешудааст, ҳамаш дар як замин 3 гектар. боғ як 1000 дона ниҳолҳои ангур, ниҳолҳои ангур, анор то боло аст. ниҳолҳои ангур ҳамаш дар дурuni ман ҳамин алаф гандум гур шудааст. чормағз ҳама ҳамин фурӯхта мешавад. ман ин хирманаш теғпаспорт дорад, бино дорад, теғпаспорт дорад, хати барқ гузаронда шудагааст. хати барқ ҳам ба ҳамин ҷа тааллуқ дорад. хати барқ ҳам ба ҳамин ҷа тааллуқ дорад. оби доимӣ дорад, насозадагӣ аст. воқеъ дар ҷамоати деҳоти сарикиштӣ, деҳаи ҳазора. ҳамин раҳи асфалте ки шиша борин раҳи асфалт кардагиан, ҳозир асфалти нав 800 метр поёнтар аз ҳамин раҳ мегузарад. инҷа баландӣ аст, замин лалми ҳаст, лекин об дорад. аз ҳама қизиқаш ана ҳамин хирман. агар шумо харидорӣ кунед ҳамин боғро ки ҳамин хирман даромадагӣ аст, ин замини хирман замини ғайрикишоварзӣ мана бинед бетон рехтагӣ аз давраи шӯравӣ мондагӣ ва ин маҳаллаҳои саноатӣ шуданд ва шахсҳое ки дар дохили шаҳр корхонаҳои хурд саноатӣ доранд, имрӯз на пагони 1 сол 2 сол пас албатта мехезонанд, чунки шаҳр калон шудааст, хонаҳои истиқомати сохта шудааст, ҳама мекӯчад берун аз шаҳр ва кадоме инро харидорӣ кунад, агар дар ин ҷо метавонад бо иҷозати ҳукумати ҷумҳурӣ, ҳукумати ноҳия ҳамон чизашро, корхонаашро кӯшонда ба ин ҷо биёрад. боз такрор мекунам, хати барқи баланд шиддат мана ҳамин ҷа об дорад. об аз 800 метр поён чоҳ задагӣ, насос мондагӣ омада истодааст шабу рӯз. 3 гектар барқаши 1000 дарахт, ҳама гуна дарахтҳо ва хирман 40 сотиқ, дар болои 40 сотиқ замини кишоварзӣ, хирман бо ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ва ман ҳамин якта бинояш ва ман ҳамин дарахтҳои калони тутҳояш. ҳамдиёрони азиз, ман болои ин навор телефони ҳамин соҳиби ҳаминҷаро мемонам. кадоме агар завоқманд бошад муроҷиат кунад. дар ин ҷо кирпичзаводҳо ҳаст. якта кирпичзаводи роботози ман дидам ки сохтаанд, дуюмаша сохтаанд. ин ҷо пушти мо ба кирпичзавод аст. хулоси гап ки обод аст ин ҷо. аҳоли мана аку аҳоли он қадар бисёр нест, аҳоли ду нафар аст. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. кадоми хоҳишманд аст ба рақаме ки дар болои навор мегузорам муроҷиат кунед.